президенти қирғизистон Сооронбой Жэйнбеков гуфт ки кишвараш омода аст бо Тоҷикистон қаламравҳоеро табодул кунад то ки иқдоме дар самти ҳалли баҳсҳои марзӣ шавад. Жэйнбеков рӯзи 25 декабр давоми беш аз 3 соат дар нишасти матбуотии натиҷагирии соли 2019 бо хабарнигорони ватаниву хориҷӣ ҳам суҳбат шуд. Гуфт ки вақтҳои охир бо раҳбари Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон зиёд масоили марзиро баррасӣ мекунад ва омода аст ки ин корро аз роҳи дипломатӣ ва муколама бо назардошти манфиатҳои ҳарду кишвар пеш барад. мо мегӯем биёед ва заминҳои мувофиқатшударо табодул кунем. Биёед масъалаи марзро ҳал кунем. Бо мардум суҳбат кунем ва масъаларо ба таври ошкор ҳал кунем. ҳайати Қирғизистон ба Тоҷикистон рафта буд. ҳоло мунтазири ҳайати Тоҷикистон ҳастем ки бояд аз 25 то 27 декабр ба кишвари мо меомад. Шояд дертар оянд. Президенти Қирғизистон дар ин нишасти матбуотӣ эътироф кард ки музокираҳо бо суръати суст пеш мераванд. изҳори назарҳои президенти Қирғизистон дар бораи ҷараёни музокираҳои марзӣ бо Душанбе дар ҳолест ки соли 2019 ба иттилои мақомоти Бишкек дар сарҳад бо Тоҷикистон 13 ҳодиса рух дод. аксари ин ҳодисаҳо ба баҳсу даъвоҳои марбут ба дастрасӣ ба манобеи обу замин, чарогоҳҳо, гузаргоҳҳо, сохтмони роҳҳо ва дигар масоил мебошад ва бо сабаби дар ҳамсоягии наздик ва хеле омехта бо ҳам зиндагӣ кардани мардуми ду кишвари ҳаммарз чунин ҳодисаҳо зиёд рух медиҳад. ҳодисаи охир 18 декабр дар ҳудуди деҳаи Сомониёни Тоҷикистон ва Куктоши Қирғизистон рух дод. ҷониби Тоҷикистон гуфт ки дар ин ҳодиса 3 нафар аз ҷумла як хонандаи мактаб ва ҷониби Қирғизистон гуфт 6 нафар аз ҷумла як марзбон осеб диданд. соли ҷорӣ дар як иқдоми камсобиқа президентони Тоҷикистону Қирғизистон рӯзҳои 26 ва 27 июл дар марзи ду кишвар мулоқоте барпо карданд ки аз назари таҳлилгарон хеле рамзӣ буд, чун 3 рӯз баъди муноқишаи дигаре барпо шуд ки дар он як шаҳрванди Тоҷикистон куштаву 5 нафар захмӣ ва аз ҷониби Қирғизистон 17 нафар захмӣ шуданд. тӯли умумии марзи Тоҷикистону Қирғизистон 976 километрро ташкил медиҳад ва баъди шикасти шӯравиву таъсиси ҷумҳуриҳои мустақил каме бештар аз 500 километри он таъин ва аломатгузорӣ шудааст. аксар бахши қаламравҳои баҳсӣ дар ҳамворзамини миёни вилоятҳои Суғду Боткан ҷойгир буда деҳоти ин қаламравҳои марзӣ сераҳолӣ ва аз ҳамин ҷиҳат ҳам хеле ҳассос боқӣ мемонанд.